эй шукри худо ҷонвар шукр ки ҳастӣ шукр ки ҳастӣ дар сиёри беминнат алака ҳами Зафари ҳамсоям бечора як ҳафташи зангириши як бор хабар нагирифтем ша хай хона мерам давхи ҳамун Зафарам хабар бигирам. Зафар дар вақташ бобиёмон мегуфтанд ки навша як ҳафта пас як хабар бигӣ гарданоша биҷуқ гӯшаша яйта биҷумон ку ҳолу мудор дорӣ ки лата шида ғалтида ягон насиҳат кунен роҳнамоӣ кунен шаҳм дар минбарай болои тахти зарай ой биё биё боби ҳами ту Зафарӣ ман нестум ҳеҷ боварӣ надоштум ҳами туғории ҷомушӯия намебинӣ ту ҷому шуштесӣ хай чӣ кунем рост мегӣ рост мегӣ метонӣ охи хай не шуштесем ку шиде шушти метонӣ кам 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 ай тозай обам кор монда буд мусофир не не аку Зафарҷон охи ту и чӣ аҳволай мо туро ба омед зан додем туй кардем хурсандӣ кардем мо туро зор кардем э Зафар охи ту як ҳавливу дарт нигоҳ намекунӣ нигоҳ кардам ку нигоҳ кардесам охи вақташ мегуфтем ки биги ҳамо ҳавлиёти як побел ку мегуфтӣ ки ливосом ғашд меша ба ливосои ғашди маро кӣ мешува хай то зан гирифтан там хеле намегуфт мегуфтум ба хай мегуфтем ки охай ҳамун боғт нигоҳ кун хиқи боғи хушрӯ ҳаморо қаламчак ку навниҳолкоро тарбия ку бехшон побел ку эҳе мо шохи шападу кор кунум ливосо медара ба кӣ медуза ҳам хеле намегуфтӣ я зан бошу ки иро ба будузу мегуфтӣ хай гуфтем охи бекор нигард бири я мактаб бухон одам шав бисовод шав е мегуфтӣ ба ливосои маро кӣ утик мекуна ҳамин ту намегуфтӣ мегуфтум я зан боше ки варо утик куна мегуфтӣ ина мо ҳамсоя гуфта ту хостгорӣ рафтем хай як духтаре ки озодии паҳлавонат ту ина додем хай соҳиби зан шидӣ тамом мо гуфтем ки аку ту айпи як кору бурд мешӣ не ки ту ҳолиам ливос шуштесӣ е бача ин кори занонай хай охи кори занонаро чун ту кардесӣ духу ливосшӯӣ кори ту боша охи занат ку ки занат ку ин кори туро ки гуфт бикун ки гуфт ай туро чӣ кунем чӣ кунем ҳамин кори туро занат гуфт бикун хай тақдир да тақдир мусофир ҳамун гуфт охи вое вое сари сахт де сари сахт де охи вое ай хеле ҳамсоя ман шарм медорам ман ягон ҷода бугум ки ман ҳамсояи Зафаруму эй бача охи ина ту ливос шуштеси хай бас занат куҷо дай ки ин корро накардеси занат чӣ кор мекуна занам нав ин дарахтҳоро қаламчак кард дарза баст ку ҳо нам байни ҳавлида пебол дора ними деҳаро гир гаштум ягон мусофият нест қати кӣ суҳбат мекарда бошед дар ҳақиқат куҷо рафта бошад неки я ҳамин меҳмонам меҳмони бад наметоваю ассалому алайкум салому алайкум ба гап наздик метова биё боби салому алайкум назе боби сӯзи тинҷӣ меҳмонӣ ҳо ҳамҷа камтрак паи қадамат муборак бачам ҳам таксиро жда дорум биё мерам куҷо мери ин сои салқину би иҷида биши иҷид биши бачам иҷи биши ту меҳмонӣ ҳами вой раҳмат раҳмат боби ҷои меҳмоно ай бири боло ай бачам раҳмат Ё ки биё бирем хона да як пиёла чой мекунем, ҳамаҷо суҳбат карда мешинем. Э не, боби фиреб мекунӣ охи. Ман бисёри одамо ҳам хеле мегӯянд, фиреб мегӯянд, дурӯғ мекунанд худма. Э ма дурӯғ нагуфтасам. Чи хеле фиреб мекунам? Чӣ кор мекунӣ мегӣ? Биё бирем хона да як пиёла чой кунем, ҳамҷак бишинем, суҳбат карда. Ин ҳамин боби оли мерем ку? Худо дурӯғ мегӣ. Ин ҳам як пиёла чой гуфта мебирӣ? Бо нигоҳ мекунӣ ё ним коса хоншӯрбо ё кашки бирон мекунӣ меёрӣ. Бача, ман хеле беақл нестам. Шид хай хе бошу майли гап нест, на ки сейрим оли хай ку. Чой пой намехӯрам. Хай гуфтум меҳмони да охи. Не хай, дурусту. Ҳамин зиндагӣ меган ҳамин ҳо бисёриҳо меган ку безану дандон чӣ хеле ҳамише буби. Лаззати дунё зану дандон бувад меган. Охи, ҳо. Аллаҳ хеле. Агар зан набошӣ безану чӣ? Безану дандон ҷаҳон зиндон бувад меган. Ҳодир ана ки ба охи нами я зан бошу ки мисол ҳамин хай шумо мусфеди рӯзгор дидиен да. Худоро шукр. Мегум ки хай нами ҳамин я зан боша. Хай мо кор мекунем да устоем охи, симент блок мечинем, бетон мерезем. Стройка кор мекунем охи ма. Панҷ панҷа ҳама ҳунар ай. Ҳо ҳо ҳо, ҳамин панҷои симент блок бардорӣ ай бетонрезӣ ай охи ҳамин. Хай ки меои бега бовар ки миёну дар мекуна. Почҳо дар мекуна, дастҳо устухоно ай симент блок бардориро дар мекуна охи. Бефур меши дар об арақ бутида меги биёи хона ки ҳамин як зане боша ки мисол зан боша ки ҳамин ақаллан як меҳрубонӣ қити аввал як пешвоз гирӣ табассум кити файро куни хона либоси кота бикаши як кала палакта бушӯӣ хай ягон чи як бихӯрӣ ба бугӯ марда киҷо дар кидесай бугӯи ки мисол ина почҳом дар кидесай ақаллан почҳото массаж кина агар почи там ки накана бугӯи хай инами арқом миёном охи дар кад симент блок бардоштум бетон бардоштум ақаллан як биҷиқа ягон маза ягон чи бишака ирам ки накана ақаллан бугӯи сарам дар кидеса ай фикри ай кора ай бор бардоштара дар офтоби гармӣ кор кардам сарта ақаллан биҷиқа охи намедонам да ин ҳамин орзу мекунӣ ки ҳам хеле як боша да охи боби ҳам хел зан боша охи бачами эла меҳмонҷон ба ту ҳамин хеле зан ниёфтӣ нахон набоша ҳамин хел зани хуб ту ниёфтӣ ё охи ҳам хеле зан ҳастай ҳастай ҳам хеле зан ҳаст ҳаст ёфтӣ э бачам о бигирша чӣ бигирша бигӣ бигӣ ҳам хел зан ки ёфта бошӣ бигирша гирифтанда мегирам не ки зани хивик киҷор кунам ба.